даврони кӯдакӣ айёмест ки бештари вақт барои бозӣ мегузараду фориғ аз ҳама паҳлӯҳои зиндагӣ. миёни ҳама ҳастанд кӯдаконе ки дар ин айём ғайрибозиҳои кӯдакона ҳамчунин барои омӯзиш ва қисмате барои шуғли коре саргардон аст. қаҳрамони барномаи мо аз замони кӯдакӣ ба варзиш майл дошту пайваста ба мусобиқаҳо сафарбар мешуд. Фаробахш Шарипов дар оилае ки Фаробахш ба дунё омадааст ҳама варзишгар буданд. Сафарали Шарипов бобои Фаробахш ин пири барнодил умри бобаракати худро ба ҳайси муаллими тарбияи ҷисмонӣ гузаронидааст. мо аҳли оила духтарчоам Нувасом яъне ба варзиш ай соли сар кардагӣ варзиш муаллими баскетбол меган асос ихтисоси ман муаллими ами варзиш неке дӯстдоштаи ман ҳамон буд. писарчам гӯштинай ин набиром ай хурдишу медонанд ҳардушам ба варзиш ҳавас доранд. дар куҷо ҷое ки гуфтем номи варзиша мегиранд мо ҳам хатишу ҳастем. инавор бошад рақобати бародари Фаробахш Фирӯзро таҷассум мекунад. бародари Фаробахш Фирӯз Шарипов ба ҳайси варзишгари касбӣ ҳунари худро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ нишон додааст. аксари вақт онҳо дар якҷоягӣ ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар мешуданд. варзиш ин як чизе ҳаст ки як унвонаш бигем хато намекунем. унвони ҳамун шахсе ки қадри варзиша медорад. унвон ҳамон чиз аст ки майзада намешавад. унвон як чизе ҳаст ки устоди худро ҳурмат мекунад. охи чӣ қадаре ки бигем дар бораи варзиш кам аст зиёд не. дар мусобиқаҳои дохила доимо Фаробахш дастболо мешуд ва дар мақоми аввал қарор мегирифт. тӯли 11 сол мешавад ба варзиш машғул шудам ва мо аввалин бор бо ҳамроҳи бародарам Шарипов Фирӯз ба толори варзиши муайтай ва дар он ҷо мо ба варзиш машғул шудем ва аввалин устоди мо воҳид рӯҳонӣ ки бо тахаллуси шиён маъруф буд, он устоди аввалин буд. барои омӯхтани таҷрибаи варзишӣ Фаробахши хурдсолро ба ҳайси тими мунтахаби кишвар барои ширкат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба ҷазираи Киш равон карданд. дар ин мусобиқот 2 маротиба Фаробахш ширкат варзидааст ва дар ҳар 2 маротиба ба гирифтани медали тилло сарфароз шудааст. мо дар назди телевизор аҳли оила мешинем пешакӣ тамошо мекунем. вақте ки меброя парчами ҷумҳуриро баланд мебардорад номаша мегирам бовар кунем ашк ҷорӣ мешавад аз хурсандӣ. дар ҳамин давра дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат меварзиду доимо дар мақоми аввал қарор мегирифт. Сангали Ҷалилов варзишгари маҳбуби тоҷик дар намуди Newfield Contact аз аввал вақте ки Фаробахш хурд буд Сангали ҳамроҳ бо ӯ машқварзӣ мекард. овони хурдсолӣ тамринҳои Фаробахшро Сангали ба хубӣ ёд дорад ва ҳоло бошад ба ҳайси мураббӣ ӯро машқ медиҳад. аввалин бор падари Фаробахш ӯро ба толори мо овард ва мо дар як қатор гӯем ҳам хато намекунем машқ мекардем ва вақте ки ман ба ҳайси мураббӣ дохил шудам, ман мураббӣ шудам,
яъне Фаробахш яъне ба толори ман омад ва мо аз ин пас ӯро ман ҳамчун шогирд қабул кардам ва ба ӯ яъне чизҳои омӯхтаамро ёд медиҳам. вақте ки ӯро падараш овард, ӯ аз дигар наврасон фарқ мекард. ӯ кӯдаки чолок буд ва тез аз худ мекард, зеҳни тез дошт ва дар мусобиқаҳо, дар масалан дар ҷамоатҳое ки мо иштирок мекардем, яке аз беҳтарин варзишгаро буд. ҳолон ки онҳо дар намуди муайтай машқварзӣ мекунанд, сангалӣ барои шогирд нозукиҳои ин нави мардонаро бештару беҳтар меомӯзонад. дар ҷодаи варзиш нақши падар барои Фаробахш хеле калон аст, чунки аввалин маротиба барои амалӣ шудани орзуи писар падар дасти ӯ гирифту ӯро ба толори варзишӣ бурд. инчунин дар аксари мусобиқаҳо падар ҳамеша паҳлӯи Фаробахш қарор дорад. ҳатто дар мусобиқаҳои байналмилалӣ Фаробахшро қиблагоҳ ҳамроҳӣ мекунад. падари мо ба мисли устодамон аст ва дар ҳама ҷо бо мо ба кадом давлате равем бо ҳамроҳӣ мо меравад. падарамон моро бисёртар худаш мегирад, мебарад ба варзиш. худаш шавқи равқати зиёд дорад ба варзиш. мехоҳад ки мо бисёртар моро дар дигар ҷои, яъне дар давлатҳои дигар бисёртар парчамро бардорем. ҳар кони мо парчамро мебардорем. падари мо аз хушҳолӣ яъне ба мо бо дигар мегӯяд ки соз машғул шавед ба дигар давлатҳо, ба мо ваъда медиҳад ки меравем. хурдакак буд, мерафт, додош дар мегирифт мебурдш қарибияи хона, қатӣ бо ина акаш мебуршу шаво қатишу месудем, чанд боро бурдагим месудем, ё буд мекардам, бо гардондам меовардем. мо бо устоди озирина яъне ҷалилов сангалӣ бо онҳо ба мусобиқаҳои ҷумҳурравӣ иштирок карда ва ба дигар давлатҳо мо меравем ва мо ба бародарамон ва бо ҳамроҳии варзишгарон аввалин маротиба ба ҷумҳурии исломии Эрон ба халиҷи Форс рафта ва дар он ҷо ҷои аввалро ишғол намудам ва баъд аз он бошад ба шаҳри Теҳрон рафта ба он ҷорам ҷои аввал ишғол намуда, баъд аз он ба шаҳри ҷумҳурии Қазоқистон дар он ҷорам ҷои аввалро ишғол намудам ва боз ба наздикӣ ба ҷумҳурии Ӯзбекистон рафта дар он ҷо мусобиқаи профессионали муайтай баромад карда ва дар он ҷо ҳам ҷои аввалро ишғол намудем. соли 2019 мусобиқаи байналмилалии муайтай шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон. ҳайати тими кишвар барои ширкат дар мусобиқоти муайтаи касбӣ ҳамаҷониби шаҳри Тошканд шуданд. ҳайати тими кишвару Фаробахш низ ҳамроҳӣ мекард. барои ҳар як варзишкар як рақиб пешбарӣ шуда буд. Это у нас все знают, вот кто-то тайбоксеры там, муайтайцы. У нас 1 февраля до 7 у нас день муайтая, всемирный день, да, неделя муайтая, всемирная неделя муайтая у нас проводится сейчас. И вот мы поэтому мы проводим с подружескими странами, вот Таджикистан, Казахстан, вот Кыргызстан приехали, профессиональные бои вот проводим. Для этого мы хотим, чтобы у нас и наших друзьях тоже там были там чемпионы мира, чемпионы Азии. Рассчитался у нас, что в муайтай наш спорт. рӯзи дигар аллакай фазои варзишӣ моро дар ана ҳамин иншооти бузурги варзишӣ ки бо номи ҷар машҳур аст истиқбол намуд. ҳайати дастаҳону варзишгарони кишварҳои ҳамсоя аз ҷумла намояндагони ҷумҳуриҳои Қазоқистон, Киргизистон, Ӯзбекистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил медод. ҳамаи рақибони меҳмонон варзишгарони мизбонон маҳсуб мешуданд. аввалин рақобатро варзишгари ҷавони мо Фаробахш Шарипов дар дидор бо рақиби ӯзбекаш Жунчун Қадамов дуӣ кард. Қадамов устоди варзиш ва чемпиони чанкаратаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҳисоб мерафт.
дар 3 раунд ба пуррагӣ имтиёз ба суди варзишгари мо ҷамъбаст мегардид. билохира баъди ҳалномаи доварон барои фаробахш мақоми аввалро шоиста донистанд. акнун мусобиқае ки байналмилалие ки байни чор ҷумҳурии ҳамсоя ба охир расид дар намуди муайтай. дар ин ҷо варзишгарони тоҷик 4 нафар буданд. якум дар вазни 57 кило байни ҷавонон Шарипов Фаробахш ки беҳтарин рақобат кард ва 3 раунд ҳам ғолиб буд. одобу ахлоқ ин дар роҳи якум асос мебошад ки варзишгар бояд худро баланд ҳис накунад ва қадри ҳамаро бидонад, хоксор бошад. абдуллои мирзоализода иштирокчии хурдсоли мусобиқаҳои байналмилалӣ ва чемпионати ҷаҳонии хурдсолон, ӯ низ дар аксари мусобиқаҳо бо Фаробахш ҳамроҳ буд ва ҳунари ӯро хуб медонад. ҳатто баромади Фаробахш барои дастовардҳояш намунаи ибрат гардидааст. тӯли 8 сол мешавад ки ба ин варзиши муайтай машқварзӣ мекунам ва ман дар якчанд мусобиқаҳои ҷумҳуриявии Осиё иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гаштам ва бо ҳамроҳии Фаробахш низ ба якчанд давлатҳои хориҷа рафта сазовори ҷойҳои аввал гаштем ва Фаробахш яке аз варзишгарони беҳтарин мебошад ки дар якчанд бозиҳои худ рақибони худро ба нокаут фиристод. ин аворҳо бошад аз тамринҳои Фаробахш аз боғи ғалабаи шаҳри Душанбе сабт шуданд. ӯро мурраббии ҷавон Самадар Шарипов дарс медиҳад. ҳамчунин тарзи дурусти зарбазаниро барои ӯ мемӯзаду барои мустаҳкам шудани қувваашон тариқи зинапоя медаванд. то ҳанӯз Фаробахш аз рақибе шикаст нахӯрдааст ва доимо дар мақоми аввал буд. мусобиқаҳои аввалини ӯ бо иштибоҳ буданд ва лекин тез аз худ аз сабабе ки тез аз худ мекард хатогиҳояшро ислоҳ мекард ва дар мусобиқаҳои оянда масалан ӯ хатогиҳои пешинаро накарда баромади хуб нақстар нишон медод ва аз рӯзе ки масалан дар толори мо тамрин мекунад беҳтарин варзишгар аст. то ҳол ҷои дуюмро нагирифтааст, фақат ҷои якум. ин рақобати охирини Фаробахш ба ҳисоб меравад. макони мусобиқот ноҳияи Фархори вилояти Хатлон аст. ин навбат дар намуди риштаи муайтай Фаробахш бо рақиби аз рӯи сину сол калон ба майдон баромад. пеш аз ҷамъбасти 3 раунди муқаррар гашта рақиб даст кашид ва ҳамин тариқ Фаробахш пирӯз шуд. Фаробахш ҳоло ҷавон аст. ӯ ҳамагӣ 17 сол ва соли оянда ки ӯ ба синни 18 қадам мемонад, ӯ дар байни калонсолон бояд рақобат кунад ва ман боварӣ дорам ки дар байни калонсолон низ рақобат карда ба давлатҳои хориҷа рафта масалан яке аз парчамбардорони миллат мебошад. барои як мард чил ҳунар кам гуфтанд. ба ҷуз аз варзишгар шудан дар дил Фаробахш орзуи омӯзиши касб дорад. ҳоло ӯ дар коллеҷи техникии Тоҷикистон дар курси 3 таҳсил мекунад. ҳама рӯза ба дарсҳо сари вақт ҳозир мешаваду аз паси донишомӯзист. бештар донишҷӯёни коллеҷ ба ғайр аз сайқал додани дониши худашон боз ба варзиш машғул ҳастанд. яке аз донишҷӯёни коллеҷ Фаробахш Шарипов ки ифтихори коллеҷ аст, номбардори ҷумҳурӣ буда коллеҷро дар ҳарсаи байналмилалӣ баланд бардоштааст. Фаробахш Шарипов дар дарсҳо фаъолияти хуб нишон дода, рафтори намунавӣ дорад ва нисбати донишҷӯён, яъне нисбати ҳамсинфонаш
дониши баланд дорад. Инчунин ба варзиш шавқу рағбати зиёд дошта, амасола дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла дар шаҳрҳои Россия ва давлати Эрон, кишварҳои Эрон ширкат варзида ҷоҳои якумро сазовор гардидааст. мо омӯзгорони коллеҷи техникии Тоҷикистон ба чунин донишҷӯ ифтихор менамоем. ҳамчунин дар вақтҳои фароғат бо ҳамкурсон нишаста аз мусобиқаҳои иштирок доштааш нақл мекунад. барои онҳо низ доштани чунин ҳамсабақ ифтихор аст. фаробахш ҳоло нав қадам ба 18 мегузорад ва акнун дари пирӯзиҳо аз ин пас барояш боз хоҳад шуд. дар пеш мусобиқаҳои ҷадид ӯро интизор аст ки аз ин пас ҳамчун ҷавони 18-сола боло ширкат меварзаду барои болафшонии муқаддасоти кишвар қадам мегузорад. оянда варзишгароне ки айни ҳол мо онҳоро дар телевизион мебинем, варзишгароне ки масалан номдор ҳастанд, ман боварӣ дорам агар машқи нағз кунад, машқи хуб кунад, боварӣ дорам фаробахшро низ мо дар қатори ин варзишгаро хоҳем дид. таманниёти он дорем ки оянда соҳиби касби худ, яъне муҳандиси хуб шуда ва инчунин варзишгари хуб шуда номбардори давлат ва парчамбардори кишвар бошад. ما ورزش ده همه خیلی ارمان دارم، حواس دارم که بگذار هیچگاه سرشون در نبینم. دائما در کجا جایی که یا در جمهوری یا بیرون از جمهوری پرچم جمهوری ما را بالا میبردارن، یک جهان من خرسند میشم. اهل اویله خرسند میشه. با فکر میاد که طبیعت خرسند میشه. акнун ӯ ҳамчун ҷавони даврони соҳибистиқлолии кишвар дар ин роҳи зафар қадамгузор аст. аввалин мор ва толори муайтаи машғул шуда ва ин намудро ман хеле писанд овардам ва инро ман напартофта машқамро варзишамро давом додан гирифтам ва ин ба ман хеле писанд омадааст ки ман инро напартофта машғулам то ва мехоҳам ки дар мусобиқаҳо бисёртар ва парчамамро боло бардошта дар дигар давлатҳо номи Тоҷикистон боло шавад. бигзор дар ин роҳ ба қуллаҳои зафар расад ва болои сараш парчами ҷумҳурии Тоҷикистон болафшон бошаду ба хотираш суруди миллии кишвар садо диҳад.